Чанд як гӯсфандо? Гӯсфандо ҷура 1,5 ҳазор то 2,5 ҳазор. Аракая? Чанд сумай, ҳоҷӣ? Алейкум ба кулли мардуме, ки видеои моро тамошо мекунанд, бародаро. Ирӯз 6 октябри соли 2024, рӯзи якшанбе, молбозори Мискинобод, ноҳияи Файзобод, бародаро. Съёмка мекунед, тамошо кунед. Барои комментарҳои беҳтаритон азор раҳмати калон буд, бародаро. Зинда бошед, сартон дарду набинад. Атрофая съёмка мекунед, тамошо кунед ва мерем дар чи съёмка мекунед, тамошо мекунед. Ҳаво авра камтар, боқӣ хонаободу сарбаланд бошед, бародаро. Дастгирӣ сахт кунед, съёмкаҳо хуб мешавад. Сирка чанд сумай? 3000-ум. Бозор чанд сум шикаст? Оли чӣ накард бозор? Бозор чӣ? Бузо чанд як? Бузо 1,5 ҳазор сум. Нархия? Баро чӣ? Баро 1,8, 1,9. Солуқ чӣ? Солуқи зур? 2,5 ҳазори. Сирка чӣ? Сиркара 3,5 ҳазор. Сез яка хуй, саломат. Молои дашти марзо. Ҳами кабуту 1600 сум феста надодест. Биё ина ака. Ана молои ҳами ака ина бозор оварда. Савдо кард. Чанд як гӯсфандо? Гӯсфандо ҷура 1,5 ҳазор то 2,5 ҳазор. Ая кукат. Хоҷагӣ деҳқонӣ Маҳаббатфо. Муминобод? Муминобод. Беҳтарин, беҳтарин. Сардори хоҷагӣ ҷура ина акай ҳавда. Ана ура съёмка кам дамад. Айлоқ ҷура қулписта. Болои қулписта. Ина бародарора дида, ина молошуна овардиям. Хела мол буд, фурӯхтиям. Не ҳаст, бихаран ҷура я сата. Агар мара гӯш кун, акай Насим, як сум додам шад, Насим. Нархҳои солуғо чандия? Э, чанд сумиян солуғо? Чанд сумиян солуғо? Солуғо ҷура 2,5 ҳазорӣ. Бо савдо мешавад? Бо савдо. О, боша ҷура сахта дига фурӯшия. Номеро чанда? Номеро ҷура 771. 771. 11. 11. 0294. 0294. Ҳамкоромон ҷура Парвизшо мегӯянд, ина қатим даҳмардаи Парвизшо. Бача якай Мирзомдин. Чия? Ватсап дорӣ? О, номерои ватсап ҳамаш ҳаст. Ина бародара съёмкаш кунем, мепартоем, тамошо кунем, бародаро. Кад медадар куре занг занем бо дошта. Пури мушхорай. Моло хай бу. Ади рӯзиам хела. Ина вақти савдо да. Съёмкаш мекунем. Нашид, ҳоҷи бобо. Савдо кайсан. Аракая? Чанд сумай, ҳоҷӣ? 14 000. Шир чанд қад дорад? Чандум гусалашай? Сеюм гусала. Гой гиҷоай? Орифон, Қашқараҳа. Гусалакшам хушрӯ. Бозор чанд сум кард надодиш? 29-шам хушрӯ. Ана буқачаҳои зур барои нас 10 ҳазорӣ шуруги. Бувои фасон базе нака. Бистунушам хушрӯ. Е, чанд сумай нархи? Нархи, шаккаҷон, нем бозор 16,5 када, мо 19 гуфтеси. 19 ҳазоруш мега, 16,5 да надодеста. Ина инҷа савдо доранд. Чанд гусала кадаге? Як гусала кадаге? Бе гусала не ки мефурӯшем. Гусала на, бе гусала мефурӯхтай. Ду дандуна онаш. Ду дандуна. Чӣ намуд говани ака? Ака он бқашам навор купи мақсад ҳарчанд? Чорнапёс тоза. Чорнапёс тоза. Бқаш чанд сма? Бқаша 23 000. Бқаша 23 000 мега ина бқаш. Бо савдо мешавад. Номероша мемонем, яке савдо мешаванд мешава, бародаро, ягон каса дар корши занг зан. Ина акара номероша мемонем, бо дора. Номероша мемонем, бо дора. Номерои WhatsApp якара мемонем, ам каса чӣ занг занед? Плюс а 991 559 64 81. Бародаро, занг занед, WhatsApp дора. Говои хушрӯ фасон. Ҳами элокай, элокай, бародаро, занг занед. Ина мардим бунгакиюн, бачаҳои бунгакиюн, ина ура 11 000 да надодаи. Ёша 10 000 кардиам. Ой, фасон. Хадмеда дар кор боша, номрои якара мундагиюн. Ҳамин бунгакиюна бисёр дора. Занг бизанед. Занг бизанед. Ё чандиян? Чанд симиян? Гови калма 24 000 га ёша 12 000. Ғиз ё ғунаҷина кана. Ҳам бунгакиюна. Нимазурӣ молои ҷиргатол. Ай ҷиргатол. И мода чи? И савдо шуд 92. 99 ҳазору 200 сум савдо шуд. Қачои хушрӯ. Даҳ ним намешавад. 11 000. Бозор чӣ кардеш? Ор чӣ накард? 10 800 сум, значит, мудав дайда.